ҷамъияти матлуботи шаҳри турсунзода дар мавсими зимистонгузаронӣ ҳамасола бо мақсади таъмини аҳолӣ ва ташкилоту идораҳо мувофиқи имконият ангишту ҳезум, пиёзу картошка, ғалладона аз хоҷагиҳои коллективӣ, фермерӣ, кооперативҳои истеҳсолии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғду Хатлон маводи хӯрока захира менамояд. беморхона ва дармонгоҳҳои шаҳру деҳот низ барои гузарондани тирамоҳу зимистон маводи хӯрока ва ангишту ҳезум захира намуданд. ҳамаи маводҳои хӯрокворӣ ки ба нақша гирифта шуда буданд 100% иҷро шуданд ва дар анбори беморхона захира карда шуданд. инчунин маводҳои сӯзишворӣ ва молиданӣ барои таъмин намудан аз ҷониби маъмурияти беморхонаи маркази шаҳри Турсунзода ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуд шартнома баста шудааст ки ин ҷамъият беморхонаро дар давоми сол бо маводҳои сӯзишворӣ бемаҳдудият таъмин менамояд. бояд гуфт ки имрӯз дар ҳудуди шаҳр зиёда аз 100 муассисаҳои таълимӣ фаъолият доранд ки ҳамаи он пурра бо маводи сӯзишворӣ таъмин гарда синфхонаҳои мактаб омодаи зимистонгузаронӣ мебошанд. муассисаи мо барои зимистонгузаронии солҳои 2021-22 пурра омода аст ва чӣ хеле ки худ дидан кардед дар тамоми синфхонаҳо печҳои гармдиҳӣ барқӣ омода карда шуданд ва дар роҳраву синфхонаҳо низ тамоми шишабандиҳо пурра ба итмом расонида шуд ва чӣ хеле ки дар ҷуздони мо дидан кардед тамоми ҳуҷҷатҳо омода шуданд. фармоиши мудири шуъба низ фармоиши директори муассиса нақша чорабиниҳо оид ба зимистонгузаронии 2021-22 низ омода карда шудаям ва бо як сари баланд гуфта метавонем ки соле ки зимистоне ки имсол меояд сард аст ва мо бо як сари баланд зимистонро мегузаронем. аз шӯъбаи манзилии коммуналӣ ва муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Турсунзода иттилоъ доданд барои гузарондани тирамоҳу зимистон ба таври кофӣ қуму намак захира карда шуда ҳамаи техникаҳои барфтозакунӣ омодаи кор мебошанд. шӯъбаи манзилии хоҷагидорӣ назди ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар баробари дигар муассисаҳо пурра омодагӣ дидааст. аз ҷумла сӯзишвории дизелӣ 3000 литр, яъне бензин 1500 литр, хум 416 метри квадратӣ, намак зиёда аз 31 тонн, ҳезум 57 метри кубӣ, техникаҳои вобасташуда 7 адад мебошанд, шишабандии тирезаҳо яъне 37 метри квадратӣ, таъмини коргарон бо либосҳои гарм. хулас мо гурӯҳи эҷодӣ аз муассисаҳои дахлдор барои омодагӣ ва бемушкилӣ паси сар намудани тирамоҳу зимистон дидан кардем, аммо то чӣ андоза амнияти сокинон таъмин мегардад, инро фақат вақт нишон медиҳад.